хуб мешид ки ҳамин кори ҳарома намекарди розигриш чест набошад ҳам барои мусалмон хуб нест. Пас аз буд кардани военни кафедрашон ӯ шахсиятҳо рутба намегиранд. Бародари азиз, мо аниқ нагуфтем ки дар моҳи март кушода мешавад. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Чӣ хеле ки мо ба шумо хотиррасон карда будем, гуфтем ки видеои ояндаи мо дар бораи даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ призви баҳорӣ мешавад, чунки бисёре аз нафарон дар ибора саволҳо пешниҳод кардагӣ буданд ва оиди як мавзӯи дигашам камтар ба шумо мефаҳмонем. Бисёр нафарҳо савол додагӣ ҳастанд ки шахсиятҳое ки айни ҳол таҳсил мекунанд дар донишгоҳҳо ё ки военни кафедра хонда истоданд, ӯ шахсиятҳо оё хизмат мекунанд ё ки ба мисли пештара аз хизмати ҳарбӣ озод мешаванд. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, мутобиқи тағйир ва иловаҳо ворид кардан дар қонуни хизмати ҳарбӣ бо қарори раиси ҷумҳур тағйир ва иловаҳо ворид карда шуд ки шахсиятҳое ки военни кафедра мехонанд ё ки айни ҳол хондастиянд, пас аз буд кардани военни кафедрашон ӯ шахсиятҳо рутба намегиранд. Барои рутба гирифтан бояд 1 сол аввал хизмат кунанд. Яъне ки пештар вақтҳо агар нафарҳое ки дар донишгоҳ военни кафедра мехонданд, баъд аз буд кардани ҳамун военни кафедрашон рутба мегирифтанд, яъне ки звания мегирифтанд. Айни ҳол ҳамин чиза аз байн бурдагиянд. Касое ки военни кафедра таҳсил мекунанд, пас аз хатми донишгоҳ бояд 1 сол хизмат кунанд ва баъдан соҳиби рутба мешаванд. Рӯзи 10 марти соли равон Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармони аз вазифа сабукдӯш кардани хизматшони ҳарбӣ ва даъват кардан ба хизмати ҳарбии баҳориро имзо гузошт. Яъне ки шахсиятҳое ки хизматшон буд мешавад барои озод шудан аз хизмат дар фармон имзо гузошт ва шахсиятҳое ки синну солшон аллакай ба даъват ба хизмат расидагӣ ҳастанд, аллакай даъват карда мешаванд солҳои таваллуди 1994 то 2003. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Ва боз қайд кардан мумкин аст ки ҳар як даъватшаванда метавонад хизмати ҳарбиро ҳамчун як қисми захираи сафарбаркунӣ ба хоҳиши худ анҷом диҳад. барои ин ба шумо лозим аст ки маблағи муайянеро ба суратҳисоби давлат супоред. Яъне ки хизмати пулакиро дар назар дорем. Мо ҳама шаҳрвандое ки синни солшон ба хизмат расидагӣ ҳастанд метавонанд ки ба хоҳиши худшон пардохт кунанд ҳамун пулеро ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар мекунад барои аз хизмати ҳарбӣ озод шудан. Ва ногуфта намонад ки шахсиятҳое ки маблағ пардохт мекунанд барои озод шудан аз хизмат, ӯ шахсиятҳо низ ҳамчунин тӯли 1 моҳ дарсҳои ҳарбӣ мехонанд ва машқҳо усулҳои ҳарбиро аз сар мегзаронанд. Пас аз 1 моҳ метавонанд ки баъдан соҳиби военни билет бигарданд. бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментариҳо. Бо диққат гӯш кунед ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Раҳмон Раҳмонов нависад: Тоҷикистон бо Ӯзбекистон границаҳояшро кушодааст ё ки не? Ҳаминро мегуфтед пешакӣ раҳмат. То ҷашни Иди Наврӯз бояд ки сарҳадҳошон ба монанди парвозҳо низ кушода шаванд. Яъне ки чӣ хеле ки маълум аст, парвозҳо барқарор шудагӣ ҳастанд, то айни ҳол сарҳадҳо кушода нестанд. Ана ҳамин сарҳадҳо бояд ки то ҷашни Иди Наврӯз кушода шаванд.
акмал қодиров нависад: салом алейкум Сорбон, ман гражданини Россия, ба мошини худам метавонам ба Тоҷикистон равам. Мутаассифона бо тариқи убур кардани сарҳадҳо шумо наметавонед ки вориди Тоҷикистон бишед, барое ки ба яке аз давлатҳош агар сарҳадҳои Россия кушода боша, як давлати дигар оли кушода кардагӣ нест, ба ҳамин хотир намешавад. Рустам Қобилов нависад: акай Сорбон, ба як саволи ман ҷавоб деҳ. Агар ман ба виза ба шаҳри Сургуд равам, як фирма ман танҳо дар он фирма кор карда метавонам ё ки дар дигар ҷо метавонам кор кунам? Илтимос акай ҷавоб деҳ. Худованд нигаҳбонат бод. Пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки мисол мегирем, агар чихеле ки мо чандин боро гуфтем аъзои комиссия шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия интиқол додан бо яке аз фирмаҳо ё ки ширкатҳои сохтмоние ки аъзои комиссия интихоб кардагӣ ҳастад ва шаҳрвандора мебарад. Инчунин шуморам агар аз ҷониби фирмае ки даъват мешен ба шумо даъватнома метиҳанд, ғайр аз ҳамун ҷои даъват шудатон шумо наметавонед ки дар дигар ҷоҳо кор ва фаъолият кунед ё ки аз ҳамун ҷои даъват шудатон бирен ба ягон шаҳри дигарш барои кору фаъолият кардан. Нот 8 нависад: Сорбон, худованд садсола бикунад, доимо тансиҳат бошӣ, парвардигор ба қуллаҳои баланд бирасӣ. Бугӯ ки ҳеҷ гап нест, барои раҳо кушода мешаванд гуфтанд, комиссия меояд баъд кушода мешаванд, дигар ҳеҷ гап нашид. Ку брат, куя аниқ бикун. Аллоҳ нигаҳбонат бошад. аъзои комиссия аллакай чандин маротиба шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистона ба Федератсияи Россия интиқол додак. Бародари азиз, чихеле ки мо низ шахсан гуфта будем ки меоянд ва барои номнавис кардан ҳар яки шумо бояд ба шуғли аҳолӣ мерафтен, номнавис мекарден. Баъдан аз ҳамун спискаи номнавис ӯ аъзои комиссия чон дилхоҳ одаморо интихоб мекардану ба Федератсияи Россия ба ҳамун ширкатҳои сохтмонӣ интиқол медоданд. Раҷаб нависад: ассалому алейкум бародар, хуб мешид ки ҳамин кори ҳарома намекардӣ. розыгриш чест набошад ҳам барои мусалмон хуб нест. мо дина дар видеомон бо тариқи мисол овардем, гуфтем ки агар ман худам шахсан гуфтам конкурс кунам ё ки розыгриш кунам ва ин бародарамон ба фикрам хиёл кардае ки ман розыгриш гузарондастам. ягон намуд розыгриш ман накардастам бародар, ту сухани мара нодуруст фаҳмидаӣ. Як каси дига нависад: салом брат, як савол. Фарзандони ман дар Тоҷикистон ҳастанд. Метавонам даъват кунам ба Россия? Худам гражданини Россия, онҳо переселения доранд. Албатта ки ба воситаи ҳуҷҷати шаҳрвандӣ доштани падар фарзандҳо метавонанд ки ба Федератсияи Россия интиқол дода шаванд. Як каси дига нависад: салом брат, гуфтанд ки дар моҳи май парвозҳо кушода мешаванд, шидан ё ки не? Ку ягон ахборот бугӯ. бародари азиз, мо аниқ нагуфтем ки дар моҳи март кушода мешавад, вале дар як видео мо қайд кардем ки охирҳои моҳи март то моҳи апрела бояд парвозҳо аз ҷониби Тоҷикистон ба Федератсияи Россия аз навсозӣ шаванд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. агар ки ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотонро бинависед. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои нав.